ва дигар масъулини ин ниҳод гуфтанд ва нафарҳое ки қонунӣ кору фаъолият кардагӣ нестанд прописка кунанд. Пешакӣ раҳмат. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк монед, бо диққат то охирша тамошо кунед. Нафарҳое ки студентский билет дар кор боша, номерошон меброя дар Федератсияи Русия метавонанд ки шумо дистансионӣ дарс бихонед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо Федератсияи Русия бо ду шарт ба муҳоҷирони меҳнатии тоҷик нафақа медиҳад. муҳоҷирони тоҷик аз Русия нафақа мегиранд агар ин шартҳоро риоя намонанд. байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия соли 2022 созишнома ба имзо расида буд дар мавзӯи пенсия гирифтани шаҳрвандони ҳарду тараф. ин нуқта имрӯз зимни нишасти матбуотӣ дар агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. тавре ки Ҳалимзода Абдураҳмон, директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъулини ин ниҳод гуфтанд, созишномаи байни ду кишвар ба имзо расидааст. шаҳрвандони Русия ки дар Тоҷикистон кору зиндагӣ мекунанд аз Тоҷикистон ва шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар Федератсияи Русия кору зиндагӣ мекунанд аз Русия метавонанд ки нафақа бигиранд. аммо пардохти нафақа шартҳои муайян ва меъёрҳои худша дорад. муҳоҷирони меҳнатие ки дар Федератсияи Русия зиёда аз 15 сол қонунӣ кор карда, пайваста маблағи суғуртаи иҷтимоиро пардохт намуданд, дар асоси ин созишнома баробари ба сину соли нафақа расидан аз ин кишвар нафақапулӣ дастрас мекунанд ва нафарҳое ки қонунӣ кору фаъолият кардагӣ нестанд, ин нафақапулиҳо ба ин шахсиятҳо тааллуқ надорад. шарти аз ҳама муҳиму ҳамин мебошад ки 15 сол қонунӣ бояд кору фаъолият кунед, баъд нафақапулӣ ҷудо карда мешавад. комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. хоҳем ки границаи Қазоқистон бирен, бо одамои ботаҷриба номерошон меброя, занг занен, аз номи мо қачишон суҳбат кунед. Зарина нависонда: ассалому алайкум Сорбон. илоҷаш бошад ба ман фаҳмонед. писари ман дар рӯйхати 120 000 буд. моҳи декабр ба хона омад. боз ба Русия рафтанӣ аст. оё мумкин аст ё танҳо баъд аз 3 моҳ сарҳад гузаштан лозим? агар ки моҳи декабр омада боша, аз рӯзи омадагиш 3 моҳ ҳисоб куна, бо вероятности ба Русия дар омаданаш бисёртар мешавад. чунки ҳамин чизам сабаб причина мекунанд ҳозиро бисёр вақт дар аэропорт ки шумо бояд 3 моҳ пас меомадед. Дилшод Саифов нависондаед: ассалому алайкум акай Сорбон. ман мигратсионӣ омада будам, успед накардам, документ кунидам. ман метавонам граница нарафта прописка кунам? Пешакӣ раҳмат. регистратсия карда метонед, патентам карда метонед. зиёда аз 1 моҳ вақте ки мегзара шумо документотон кардагӣ нестед, то ҳозира метавонед ҳуҷҷат пешниҳод кунед ва 10 000 рубл ҷарима пардохт кунед. Одинаев нависондаед: ассалому алайкум акай Сорбон. ман ҳозир дар Тоҷикистон қарор дорам. 17 солаям. як ҳафта пас Москва бураман. метавонам дар мигратсионка работа нависам? саволи маро ҷавоб гардонед. ака пешакӣ раҳмат. не, мутаассифона наметавонед, чунки дар мигратсиони картаи шумо работа қайд карда намешавад, ба хотире ки қонунгузорӣ сину соли кору фаъолият кардана аз 18 солагӣ иҷозат додагиаст. як нафари дигар нависондаед: ассалому алайкум ака. одамое ки дар чорни списка буданд, нарафтанд, метавонанд бираванд, бо қонуни нав патент бисупоранд. муҳлат ба охир расидагиаст. рейдҳо сар шиданд ва депортатсия карданам сар шид. то 5 феврал аз сурок буд. як нафари дигар нависондаед: ассалому алайкум. паспорт ма гум кардам. куҷо бурам? Пешакӣ раҳмат. ҳамин шиносномаи хориҷиро дар ҳолате ки шумо гум мекунед, оли ҳам варақаҳои аввалша ва охирша бихонед, дар ҳамунҷа ҳатто нависондагие ки дар ҳолати гум кардани шиносномаи хориҷӣ дар дигар шаҳр метавонед ки ба коркунҳои консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунед, ё ки посолство наздиктон бошад, метавонед ки ба ҳамунҷа муроҷиат кунед. як нафари дигар нависондаед: ассалому алайкум акай Сорбон. ман мехоҳам ки ҳам бихонам, ҳам хизмат кунам. чӣ хел мешавад? мехонӣ буд мекунӣ, мераи хизмат мекунӣ, бародар, инам хел мешавад. Садр нависондаед: ака ман 5 феврал патенткунӣ рафтам. мара маҳкам карданд. чӣ бояд кард? ва чӣ хотир маҳкамат карданд? мисол ягон штрафат карданд ё ки запретат карданд?
раб нависон ва 5 феврал ки наистаи дар иҷа агар пештар ки беҳуҷҷат гаштагӣ бошӣ ҳамин муҳлати шумо ба охир расид бигем, чунки то 5 муҳлат додагӣ буданд ки шумо ҳамин будубоши худтона кору бори худтона қонунӣ бигардонед. Зиндаву сарбаланд бошед. Видеоро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.